Бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии Пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. Дар доираи сафари корӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода собиқадорони меҳнат ҳунармандонро аёдат карда бо фаъолони шаҳру деҳоти Панҷакент мулоқот доир намуд. Ҳунару ҳунармандӣ низ дар шаҳру деҳоти Панҷакент рушд карда, занону бонувон бо ҳунару истеъдодашон дар байни мардум шинохтанд. Малоҳат Сатторова дар ҷамоати деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ 20 сол аст, ки ҳамроҳи фарзандонаш сабадро аз химчаю навдаи буттаҳои лаби обу ҷой мебофад. Дар суҳбат бо раиси вилоят изҳор дошт, ки ҳоло таваҷҷӯҳ ва фармоиш ба сабадҳои бофтааш дар ҳаҷму андозаҳои гуногун хеле зиёд аст. Дар рӯзгори мардум сабад ба таври васеъ истифода мешавад, зеро сабад маҳсулоти табиию аз ҷиҳати экологӣ тозаю безарар ба ҳисоб меравад ва намуди зебо дорад. Ҳамчунин таъкид ёфт, ки маҳз бо сиёсати хирадмандонаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишвар ҳунару ҳунармандӣ эҳё ва рушд карда, мақому манзалати ҳунармандон дар ҷомеа баланд бардошта шуд. Аз соли 2004 ин ҷониб ҳамин ҳунари сабадбофият ривоҷ дода шудаем. Шогирдон, фарзандонам ба хона ба ёд дода шудам. Раҳмат ҷаноби олиба, ки ман ҳамин ҳунарҳои аз нав эҳё карданду мо аз пишти нон хӯрда меҳнат карда нон хӯрем. Шогирдон дорам, ҳамсояҳо, фарзандонам, набираҳам ёд гирифта шудам, ки ин чизе ки ҳама ҷои муҳим ба бисёр истифода мебаранд. Ҳама намуд химча бофта мумкин, не ки асосан зарби шурӯъ мешавад. Дар шаҳру деҳоти Панҷакент раиси вилояти Суғд ҳамчунин ба хабаргирию дидорбинии Ҳакимбой Маҳкамов, собиқадори меҳнат, ки ҳамчун хизматчии давлатӣ солҳо кор карда дар рушди кишоварзӣ саҳм гузоштааст, ва ҳунарпеша Додо Бобоев омада ба онҳо барои хизматҳои чандинсола ва ҳиссагузорӣ дар рушди соҳаҳо арзи сипос кард. Ба аёдатшудагон кӯмакҳои пулию моддӣ дастрас карда шуд. Дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент мулоқоти раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо фаъолони шаҳр баргузор гардид. Раиси вилоят мулоқотро ифтитоҳ намуда таъкид дошт, ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд барои иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки аз паём ба Маҷлиси Олӣ ва дигар мулоқоту вохӯриҳо бармеояд, тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардиданд. Дар шаҳри Панҷакент низ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои гузошта шуда ва барои боз ҳам беҳтар кардани сатҳи зиндагии аҳолӣ чораҷӯӣ шуда имкониятҳо истифода бурда мешаванд. Доир ба фаъолияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар давраи 5 моҳи соли 2024 раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода гузориш дод. Таъкид гардид, ки дар шаҳри Панҷакент дар асоси дастуру ҳидоятҳои Пешвои миллат ва роҳбарияти вилояти Суғд ҷиҳати рушди соҳаҳои хоҷагии халқ чораҷӯӣ шуда барои иҷрои саривақтии супоришҳо ва барномаву стратегияҳои давлатӣ тадбирҳо амалӣ мегарданд. Дар давраи 5 моҳаи соли 2024 ба маблағи 2,4 миллиард сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардида, давоми соли гузашта ва 5 моҳи соли равон 1552 ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуданд ва дар шаҳри Панҷакент 45 корхона фаъолият дошта, барои таъмини рушди соҳаи саноат барномаҳои давлатӣ амалӣ мегарданд. Дар соҳаи кишоварзӣ ба маблағи 7,9 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол шуда, сокинони шаҳр дар иҷрои ҳадафи стратегии таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзанда мегузоранд ва ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар Панҷакент 1000 иншооти гуногун сохта шуда, то имрӯз қариб нисфи иншооти ба нақша гирифташуда ба истифода дода шудааст. То ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Панҷакент бунёд, сохтмон, таъмир ва аз навсозӣ 1000 иншооти гуногун пешбинӣ гардида, то имрӯз қариб нисфи иншооти ба нақша гирифташуда ба истифода дода шудааст. Раиси вилоят бо таҳлили вазъи соҳаҳо баён дошт, ки шиносоӣ бо фаъолият дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва сохторҳои он собит менамояд, ки дар ҳамаи соҳаҳои хизмати давлатӣ ва ташкилоту муассисаҳо, ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Панҷакент ҷиҳати амалӣ гардонидани дастуру супоришҳои президенти мамлакат тадбирҳо андешида шудааст. Лекин новобаста аз ин, захираву имкониятҳои истифода нашуда, масалан дар соҳаи саноат, хеле зиёд аст ва роҳбарияти шаҳру фаъолон барои тақвияти фаъолият дар давраи минбаъда муаззаф карда шуданд. Ҳамчунин ба масъулин барои ташкили корхонаҳои нав дар самти истеҳсоли обҳои нӯшокӣ, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва истеҳсоли афшураҳо, маҳсулоти консервӣ, пойафзолу маҳсулоти дӯзандагӣ, бунёди боғу токзорҳои нав, хусусан себу хуч, қолинбофии дастӣ, обёриву аз худкунии заминҳо, заршӯӣ, ҷалби сармоя ба иқтисодиёт, ташкили гармхонаҳои нав, ҳавзҳои моҳипарварӣ, гузаронидани корҳои геологию иктишофӣ ба дарёфти конҳои нав, бунёди мактабу кӯдакистонҳо, истифодаи самараноки замин, ташкили минтақаи саноатӣ, иҷрои нақшаи андозҳо, бартарафсозии норасоии кадрҳо, таваҷҷӯҳи хоса ба соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли наврас, назорати доимии таҳсили хонандагон, пешгирии ҷиноятсодиркунӣ, бемориҳои гуногун, ҷудошавии оилаҳо, ҷалби сайёҳон ба минтақаҳои таърихиву фарҳангӣ, баррасии саривақтӣ ва ҳалли муроҷиатҳои шаҳрвандон, дастгирии қишри ниёзманди аҳолӣ пайваста супоришҳои мушаххас дод. Қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи даъват намудани иҷлосияи 19-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум. Мутобиқи моддаҳои 12, 19 ва 20 Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қарор мекунам. Иҷлосияи 19-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум санаи 21 июни соли 2024 соати 9 дар бинои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент даъват карда шавад. Ба рӯзномаи иҷлосияи 19-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум масъалаҳои зерин пешниҳод карда шавад. Оид ба рафти иҷрои қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи рушди ҳунармандӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025. Ҳисоботи раиси комиссияи доимии Маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба одоби вакилӣ ва назорати иҷрои дастури Маҷлиси вакилони халқи шаҳр. Ҳисоботи вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботии Гулистон рақами 25 Ҷумаев Сабоҳиддин оид ба ваколати вакилиаш, оид ба тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр. Назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Сулаймонов вогузор карда шавад. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. Барномаро идома медиҳем. Дар идомаи боздидҳо аз ҷамоатҳои деҳот раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳр, ҷамоати деҳоти Моғиён, сафари корӣ анҷом дода, дар ифтитоҳи иншооти гуногун иштирок кард, бо вазъи соҳаи кишоварзӣ шинос гардид ва бо мардум суҳбати самимӣ баргузор намуд. Бо мақсади ошноӣ пайдо кардан бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи иншооти гуногун ва мулоқот бо фаъолон, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоати деҳоти Моғиён сафари корӣ анҷом дод. Зимни боздиди корӣ дар ҷамоати деҳоти Моғиён, нахуст раиси шаҳр аз боғи навбунёд дар хоҷагии деҳқонии Моғиён воқеъ дар мавзеи Вачағна дидан карда, дар рафти шинонидани кишти картошка иштирок намуд. Иттилоъ дода шуд, ки кооперативи тиҷоратии Моғиён соли 1932 ташкил шуда, дорои 5600 нафар саҳмдор аст. Майдони замини боғ 3 гектарро ташкил дода, дар он ниҳолҳои себ ва бодом парвариш карда мешавад. Раиси шаҳри Панҷакент дар суҳбат бо деҳқонон изҳор намуд, ки бояд ҳар як ваҷаб замин самаранок истифода карда шавад. Дар деҳаи Ғезани поёни ҷамоати деҳоти Моғиён пойгоҳи обкашӣ ба истифода дода шуд, ки дар маросими ифтитоҳи иншооти мазкур раиси шаҳри Панҷакент иштирок намуд. Пойгоҳи обкашии деҳаи Ғезани поён ба маблағи умумии 280 000 сомонӣ ба тариқи ҳашар бо саҳмгузории аҳолии деҳа ва шахсони саховатпеша ба истифода дода шуд. Барои фаъолияти пойгоҳ трансформатори алоҳида насб карда шудааст. Тариқи пойгоҳи обкашии мазкур заминҳои наздиҳавлигӣ ва 2 гектар замини кооперативи тиҷоратии Моғиён обёрӣ карда мешавад. Раиси шаҳри Панҷакент бо ҷонибдорӣ аз иқдоми сокинон онҳоро барои минбаъд низ идома додани корҳои ободонӣ даъват намуд. Сокинони деҳаи Хурмӣ низ бо пайравӣ аз иқдомҳои созандаи давлату ҳукумат дар пешравии деҳаашон саҳм мегузоранд. Дар деҳаи Хурмии ҷамоати деҳоти Моғиён пойгоҳи нави обкашӣ бо саҳмгузории фаъолону аҳолии деҳа ба тариқи ҳашар бо харҷи беш аз 510 ҳазор сомонӣ ба истифода дода шуд. Тариқи ин пойгоҳи обкашӣ заминҳои саҳми сокинони деҳаи Хурмӣ ва Сор обёрӣ карда мешавад. Мана мо мардуми ҷамоати деҳаи Моғиён, деҳаи Хурмӣ бо дастгирии ҷавонмардони деҳаи Хурмӣ, бо соҳибкорони деҳаи Хурмӣ ҳамин соли гузашта, соли 2023-2024 ҳамин пойгоҳи обкашии деҳаи Хурмиро мана ҳамин рӯз бо ташаббуси раиси шаҳр бо истифода додем. Мана дар оянда нақша дорем, ки бо обу саматиёк роҳ асфалт кунем, боз зиёда аз заминҳои бекорхобидаро ба кор дарорем бо ҳамин пойгоҳи обкашӣ. Пойгоҳи обкашӣ зиёда аз 400 хоҷагии ҳамин деҳ ба обёрӣ мекунад. Дар идомаи сафари корӣ дар ҷамоати деҳоти Моғиён раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз барқароркунии хати оби нӯшокии деҳаҳои Моғиён ва Фонӣ дидан намуд. Шумораи аҳолии деҳаҳои мазкур 5000 нафар буда, дарозии хати оби нӯшокӣ 6 километр мебошад. Иншооти мазкур бо харҷи 380 ҳазор сомонӣ ба тариқи ҳашар барқарор гардид. Ман Сафаров Қурбон Сироҷевич, истиқоматкунандаи деҳаи Моғиён. Мана чӣ хел ки шумо дидетон, ҳозир мана ҳаминҷа ба масофаи 6 километр водопровод оби нӯшокӣ, ки моон ба даркор буд, маҳкам буд. Бо ҳамроҳии ман ҳамин вакилони қишлоқ, бо дастгирии фарзандоне, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, ҳамин маблағро фисондам. Мо ман ҳамин водопровода қариб 2 километраша шлангча канда нав кардем. Ҳамон шланги калонаша, труби калонаша 400 размери 200 то 400 монда ҳоз рафтем. Мана ин бегоҳ, худо ба шукр, ки оба сар додем. Иқдом дорем, худо хоҳад, ки ҳамина 9 километр бурда ҷош мерасонем. Оби халқ аз оби нӯшокӣ таъмин мекунем, баъд оби полизиш ба нияти буромадан дорем. Зимни суҳбати самимӣ бо аҳолии ин деҳаҳо раиси шаҳр онҳоро ба корҳои ободонӣ, истифодаи самараноки замин даъват намуд. Дар ҷараёни боздид аз ҷамоати деҳоти Моғиён раиси шаҳри Панҷакент дар деҳаи Сор бо рафти сохтмони 6 синфхонаи иловагӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 шинос гардид. Иттилоъ дода шуд, ки шумораи умумии хонандагон 927 нафар буда, ба онҳо 72 нафар омӯзгор таълиму тарбия медиҳанд. Бинои иловагии синфхонаҳо бо маблағгузории аҳолии деҳа ба тариқи ҳашар сохта мешавад. Ман директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 деҳаи Сор, шаҳри Панҷакент, Раҷаб Рустам. Дар деҳаи мо дар соли 2008 як масҷид сохта шуда буд дар ҳаминҷа аз тарафи халқ, ки як чанд вақти ба фикрам фаъолият намуду ва дигар фаъолият наменамуд. Аз сабаби он ки қисми зиёди аҳолии мо дар болои қишлоқ зиндагонӣ мекард ва муассиса худаш ҷойгир шудааст дар аввали деҳа, хело дур буд ва дар фасли зимистон кӯдакон бисёр душворӣ мекашиданд. Бинобар ҳамин мо тасмим гирифтем, ки бо роҳи ҳашал, бо ёрдами соҳибкорон, бо ёрдами тамоми аҳолии деҳа ҳамин масҷидро ба муассисаи таълимӣ мубаддал гардонем. Пас вақте ки дар ҳамин соли хониш гузашта дар фасли зимистон талабаҳои синфи якум то чорум ҳамин маҳал, ҳамин гузар дар ҳамин ҷо таҳсил намуданд, халқҳо фаҳмиданду моро дастгирӣ карданд ва мо ҳозир 4 синфхонаи дигар дар ҳамин ҷо бино намуда истодем, ки замонавӣ мебошад. Ва агар мо кӯшиш кунем, халқ боз дастгирӣ мекунад. Албатта, бо ёрдам ва дастгирии раиси шаҳр, раиси ҷамоат, раиси хоҷагӣ, сардорони бригадаҳо ва умуман халқи мо, мо кӯшиш мекунем, ки то 1 сентябр ин чизро ба истифода диҳем, ки ин як туҳфаи арзандаи мо мешавад ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии азизамон. Раиси шаҳри Панҷакент иқдоми сокинони деҳаро ҷонибдорӣ намуда қайд кард, ки ояндаи мо ҷавонони мо мебошанд ва мо бояд баҳри фарзандон шароити хуби таҳсилро фароҳам орем, то онҳо бо баҳои хубу аъло мактабро хатм намуда фарзандони барои кишвар гарданд. Дар рафти таътили тобистона дар муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 64 воқеъ дар деҳаи майдончаи Моғиён корҳои таъмирӣ идома дорад. Шумораи умумии хонандагон 153 ва омӯзгорон 11 нафарро ташкил медиҳад. Муассиса бо маблағгузории сокинони деҳа ба тариқи ҳашар таъмир карда шуда истодааст. Дар идомаи сафари корӣ дар ҷамоати деҳоти Моғиён раиси шаҳри Панҷакент сокини деҳаи Пулигирдоб Шариф Бобокалоновро аёдат намуд. Зимни дидорбинӣ раиси шаҳри Панҷакент роҳбарияти беморхонаи марказиро вазифадор кард, то Бобокалонов Шариф ба табобати ройгон фаро гирифта шавад. Зимни аёдат маблағи пулӣ ва маводи хӯрока тақдим гардид. Дар ҷамоати деҳоти Моғиён мулоқоти раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолону сокинони ин ҷамоат баргузор шуд. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, тезонидани кишти баҳорӣ, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, таъмири муассисаҳои таълимӣ, пешгирии шомилшавии аҳолӣ ба гурӯҳҳои ифротӣ ҷалб намуда, дар назди роҳбарони масъул супоришҳои мушаххас гузошт. Ҳамчунин дар мулоқот мӯҳтавои суханронӣ ва дастурҳои Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар машварат бо фаъолон ва ходимони дини кишвар шарҳ дода, масъалаҳои риояи қатъии муқаррароти Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, тарбияи дурусти фарзандон матраҳ карда шуд. Дар фарҷоми мулоқот ба саволу дархости ҳозирин посухҳои мушаххас дода шуда, масъулин барои баррасӣ ва ҳалли қонунии онҳо муваззаф гардиданд. Бемории сӯхтанӣ чӣ гуна беморӣ аст? Оид ба ин мавзӯъ дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент машварат баргузор кардид. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. Сӯхтани ин бемории сирояткунандаи шадидест, ки ҳангоми сироятёбӣ заҳролудшавии вазнинии организм, табларза, септепсия, пайдошавии варам ва карбункулаҳо, осебёбии рӯда ва баъзан шуш ба амал меояд. Ба бемории сӯхтанӣ ҳамаи намуди ҳайвоноти кишоварзӣ ва ваҳшӣ, инчунин одамон низ гирифтор мешаванд. Дар толори беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент бо иштироки сартабиб ва табибони соҳаҳои гуногун машварати соҳавӣ дар бораи роҳҳои пешгирии бемории сироятии сӯхтанӣ баргузор шуд. Акрамов Набиҷон, табиби сироятшиноси беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент, оиди бемориҳои сӯхтании сиёҳзахм ба табибон маълумот дод. Беморӣ ду намуд дорад: намуди пӯстӣ ва септикӣ. Ҳангоми намуди шушӣ ва рӯдавӣ ба вуҷуд меояд. Барангезандаи беморӣ оилаи бацилло антраксис мебошад. Барангезандаи сӯхтанӣ антраксис аз калимаи грекӣ гуфтаги сиёҳ, ангиш гуфтаги маънош, чунки дар ҷои захм, дар ҷои шашум ҳафтум мегӯем, як калаша сиёҳ ба монанди ангиш пайдо мешавад. Граммусби ғилофак аз ҳолати спор ҷудо мекунанд. Дар вақти автоклав кардондан, яъне дар муҳитҳои дар таъсири муҳитҳои берун бениҳоят устувор мебошад. Ҳамин споре ки аз барангезанда ихроҷ мешавад, солҳои сол дар таркиби хок боқӣ мемонад. Нурҳои офтоб, яъне хунукӣ ёки гармӣ таъсири худро яъне кушта наметавонад. Дар вақти автоклав кардан дар ҳарорати 110 градус дар муддати 40 дақиқа баъд нобуд мешавад. Ҳангоми дар рӯи хуш сухожарный шкаф ба 140 градус ба баъди 2,5-3 дақиқа баъд нобуд мешавад. Бинед, чӣ қадр муқовимати ниҳоят баланд. Дар таъсири нурҳои офтоб, дар зери нурҳои офтоб 10-15 дақиқа пас нобуд шудан мумкин аст. Омилҳои интиқоли бактерия гӯшт, пӯст, пашм, шох, устухон ва дигар узвҳои ҳайвонот ба ҳисоб меравад. Табиби сироятии беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент Тошев Ҷонон ба иштирокчиёни машварат, қоидаҳо, тарзи либоспӯшӣ, истифодаи воситаҳои муҳофизатӣ аз ин бемориро фаҳмонид. Сӯфиев Аловиддин аз Маркази назоратии давлатии санитариву эпидемиологӣ дар суханронии хеш ба ҳозирин маслиҳатҳои судманд оиди бемории сӯхтанӣ пешниҳод кард. Ба воситаи мониторинг ба иштирокчиёни машварат ҳодисаҳои гумонбаршударо оид ба бемории сӯхтанӣ бо наворҳои аслӣ табиби сироятшиноси беморхонаи сироятӣ Акрамов Набиҷон нишон дод. Гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шаҳбоз Қурбонов. Тамошобинони азизу арҷманди телевизиони Симои шаҳри Панҷакент, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. Хайр, шоду пирӯз бошед.